23 سپتامبر президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Нью-Йорк дар ҳошияи иҷлоси Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид бо раиси Ҷумҳурии Исломии Эрон муҳтарам Масъуд Пизишкиён мулоқот намуданд. дар вохӯри маҷмӯи масоили ҳамкории Тоҷикистону Эрон баррасӣ гардид. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз рушду тавсияи назарраси равобити дӯстиву бародарӣ ва ҳамкории мутақобилан судманд бо Ҷумҳурии Исломии Эрон ёдовар шуда изҳор доштанд, ки мо омодаем минбаъд низ барои тақвияти он тадбирҳои муштараки амалӣ андешем. ба густариши муносибатҳо дар бахшҳои афзалиятноки иқтисоду тиҷорат, тақвияти равобити илмию омӯзишӣ ва таълимии ду кишвар ва рушди ҳамкории фарҳангӣ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. барномаи дарозмуддати ҳамкории иқтисодию тиҷоратии ду кишвар то соли 2030, ҳамкории амалӣ дар доираи комиссияи муштараки байниҳукуматӣ ва ҷалби имконоти кумитаи муштараки сармоягузорӣ барои татбиқи пайгиронаи нақшаҳои мавҷуда муҳим дониста шуд. дар фароварди мулоқот президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз муҳтарам Масъуд Пизишкиён даъват намуданд, ки дар фурсати барояшон муносиб ба Тоҷикистон ташриф биёранд.